Tecno Spark 20 Pro памяти телефонам 21 ба 256 гигабайт ки бо нархи буҷетни шумо метавонед ҳамин телефонро харидорӣ кунед. Биёед мебинем ки дар даруни комплекташ чӣ чизо ҳастад. Вақте ки харобкаро мекушем, иҷода якум очарад худи телефони мо чӣ хеле гуфтем 21 ба 256 гигабайт. Силати телефонмон сабз 108 мегапиксел камера дора, 32 мегапиксел фронтални камераша, 120 ГГц экран кор мекунад бародаро, 5000 мач батарея, 33 ватт бистра зарядки бародаро. Ва дар дуввум очарат боша иҷода пленка барои рӯи телефон ва самми главни 13 моҳ гарантия дорад телефон. 13 моҳ гарантия, 1 сол официально ай магазини мо шумо гарантияш қатъӣ метавонед харидорӣ кунед. Ва як чехоли прозрачни дига барои худи телефони мо. Дар комплекти телефонан иё ҳамаш бародаро. Чӣ хеле гуфтем 33 ватт бистра зарядки, блок питания ва як кабел дар комплекташ дора. Номеро дар рӯи экран дастафка ба тамоми шаҳри ноҳияи Россия ҳастай ва